салом алейкум бародарон ва тамошобинони гиромӣ. ман имрӯз мехоҳам 22 секрети клавиатураро ба шумо фаҳмонам ки ҳангоми бемушка будан бо ин секретҳо кор карда метавонед. инҳо бисёр чизҳои оддӣ мебошанд. хуб мумкин баъзеотон донед, баъзеҳо надонед. ин дарс барои ҳамон нафароне ки намедонанд. хуб, секрети якуми мо ин худи пуск мебошад. ҳангоми пахш кардани кнопкаи пуск хай менюи пуск настройкаи худи компютер кушода мешавад. инро ҳама ба фикрам медонанд. секрети дуюм, пуск а ҳарфи англисӣ. пуск ая пахш кунем агар центр действияи компютер кушода мешавад. манак чӣ хеле рисодед ҳангоми пахш кардани пуск а откройте центр действия, яъне центр действияи компютер кушода мешавад. секрет номер 3, пуск вей англисӣ. якҷоя пахш кунем интихоби иконкаҳои огоҳӣ, яъне чӣ хеле рисод иконкаҳое ки дар зер аст, ҳамин иконкаҳоя пуск вей англисӣ хати интихоб мекунем. дилхоҳша бо ёрии клавиатура регировкаш карда метавонем. секрет номер 4, ин пуск контрол вей англисӣ. ин кушодани смсҳо, агар смси нав омадагӣ бошад барои мо, пуск контрол вей англисия пахш кунем, дилхоҳ смсамон кушода мешавад. секрет номер 5, пуск си англисӣ. ҳангоми пахш кардани пуск си англисӣ панели асбобҳо кушода мешавад. ин асосан дар Windows 8, 8.1, мумкин дар 10 ҳам бошад. бо як бор мебинед Windows чӣ бошад. секрет номер 6, ин якҷоя пахш кардани пуск ва дей англисӣ мебошад. ҳангоми пахш кардани якҷояи ин ду тугма якбора экрани мо ба работ чистор мегузарад. яъне ин ки шумо мумкин бисёр барномаҳо кушодагӣ бошед, ҳамаеве якта свернуд намекунед, якбора пуск контрол пуск дея пахш кунед, ба работ чистор мегузарад. секрет номер 7, ин якҷоя пахш кардани пуск ва е мебошад. ҳангоми якҷоя пахш кардани пуск е кушодани проводник, яъне папкаи проводник, программи проводник кушода мешавад. секрет номер 8, якҷоя пахш кардани пуск ва тугмаи f-и англисӣ, кушодани панели ҷустуҷӯ. дар Windows 10 бошад кушодани центр обратный связ, Windows 10. секрет номер 9, пуск контрол f, кушодани панели кофтукови компютерҳо, яъне найти компютер мегӯянд. секрет номер 10, пуск g. ин секрети клавиатура вобаста ба версияи Windows мебошад. Windows 7 ва Vista, дар Windows 7 ва Vista кушодани ҳамаи гадҷетҳо мебошад. дар Windows 10 бошад кушодани панели бозиҳо. агар шумо бозиро дӯст доред, марҳамат, роҳи осонтараш. секрет номер 11, якҷоя пахш кардани тугмаи пуск ва k. ҳангоми якҷоя пахш кардани пуск ва тугмаи k кушодани менюи нави пуск, чӣ хеле ки дида истодаед. секрет номер 12, якҷоя пахш кардани тугмаи пуск ва тугмаи L, гузаштан ба режими блокировка ё ин ки ба режим позволитель. секрет номер 13, якҷоя пахш кардани кнопкаи пуск ва M. ҳангоми якҷоя пахш кардани тугмаи пуск ва M ҳамаи барномаҳои дар кор карда истодаи мо, яъне ҳамаи барномаҳои кушода шудаи мо свернуд мешаванд ба таври автоматӣ. секрет номер 14, якҷоя пахш кардани кнопкаи пуск shift ва M. ҳангоми якҷоя пахш кардани тугмаи пуск shift ва M кушодани барномае ки охирон бор свернуд карда будед. секрет номер 15, якҷоя пахш кардани тугмаи пуск ва P, тағйирдиҳи режими корӣ ба проектор ё ба компютер.
ё ин ки аз проектор ба компютер. Секрет номер 16 якҷоя пахш кардани тугмаи пуск ва Q. кофткови ҳамаи программаҳои установка кардашуда. Секрет номер 17 якҷоя пахш кардани тугмаи пуск ва R. кушодани оинаи выполнит барои хотири запустит кардани дилхоҳ программа барномаи выполнит хизмат мерасонад. Секрет номер 18 якҷоя пахш кардани тугмаи пуск ва T. интихоби программаҳои панел задача манақшхеле ки дар поин дида истодаед ҳамин программаҳоро бо воситаи пахш кардани тугмаи пуск ва T интихоб кардан мумкин аст. Секрет номер 19 якҷоя пахш кардани тугмаи пуск ва U. кушодани менюи хизматрасонии барномаҳои диспетчер службени программ. Секрет номер 20 якҷоя пахш кардани тугмаи пуск ва W барои скриншот кардан ва заметка навиштан дар Windows 10 мебошад асосан. Секрет номер 21 якҷоя пахш кардани тугмаи пуск ва X. кушодани барномаи Windows Mobile. ин секрет танҳо дар Windows Vista ва 7 кор мекунад. Секрет номер 22 кушодани Yahoo Messenger агар он ба компютер насб шуда бошад. хуб бародарои азизам, ин буд рӯйхати 22 секрети клавиш яъне секрет корҳои секретие ки дар компютер карда мешавад бе ёрии мушка. хуб бародарои азиз, агар ин дарс барои шумо ягон манфиати овардагӣ бошад дар зери видео лайк монед ва ба ёри дӯстонатон равона кунед. дар канали мо подписатсия кунед. хуб хайр, то видеоҳои оянда.